бинандагони гиромӣ, ассалому алайкум. Барномаи даворо оғоз мекунем. имрӯз мо дар барнома оиди нафаре бароятон маълумот медиҳем ки бо тибби халқӣ машғул буда чӣ дар Федератсияи Русия ва чӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон шӯҳрат ёфтааст. Мулло Зуҳур Тоҳирӣ, номзади илмҳои тиб, ҳама гуна бемориро тавассути тибби халқӣ муолиҷа мекунад. яке аз роҳҳои беҳтарин барои шифо ёфтан аз ҳамаи бемориҳо ин пеш аз ҳама худидоракунӣ ва ба гиёҳҳои табиӣ рӯй овардан аст, изҳор медорад номзади илмҳои тиб Мулло Зуҳур Тоҳирӣ. Ном бурда қайд мекунад ки агар кас худро идора карда тавонад, аз ҳамаи беморӣ, ҳатто аз бемории саратон халос меёбад. Зеро асоси бемориҳо дар майнаи сари инсон ҷойгир буда, фикри беморӣ то рафт ҳолати шахсро вазнин мекунад. Бинобар ин бояд ҳар як нафар дар вақти муайян кардани ягон беморӣ худро идора карда тавонад. Мулло Зуҳур Тоҳирӣ бо тибби халқӣ машғул буда барои табобати табиӣ ва дароз кардани умри инсон бо маҳорати баланди касбии тиббӣ мубориза мебарад. ҳафтаи ҷорӣ ӯ ба шаҳри Хуҷанд ташриф овард. Аслан доктор Тоҳирӣ дар пойтахт ва дар муҳлати муайян дар Федератсияи Русия фаъолият мебарад. салому алайкум бинандагони азиз, ман духтур нависанда соҳибкор раиси ассотсиатсияи тайпони халқи ҷумҳурии Тоҷикистон, директори корхонаи Меҳригиён. Мана чанд рӯз аст дар шаҳри Хуҷанд беморҳои қабул карда истодам, чунки баъди баромади телевизиони мардуми зиёда аз 3000 нафар телевизионро занг зада хоҳиш карданд ки ман омода дар шаҳри Хуҷанд беморҳои қабул кунам, кӯмак расонам. Ва имрӯз ман дар шаҳри Хуҷанд ҳастам, дар микрорайони 34 маркази табобати ҳамдам, ки инҷо Мирзо Қурбон ҳамдамам бевосита аъзои ассотсиатсияи тиббиҳои халқӣ ва усули табобат бо нафаскашӣ ҳаст. мо робитаи зичи ҳамкорӣ дорем. асосан мақсади имрӯзаи мо, ташрифи мо баланд бардоштани савии дониши мардум, фарҳанги тиббии мардумро баланд бардоштан. ва инчунин соли 2012 мо як барнома таъсис дода будем, санъат тиб табобат, ки аз тарафи вазорати фарҳанг дастгирӣ ёфта буд. ва мана имрӯзам инҷа мактуби вазири фарҳанг ба раиси вилоят ки ҳамин дарсҳои моя дастгирӣ кунанд, ки мо дар толорҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят, яъне ки дар он толорҳо аз 200 нафар то 1000 нафар мумкин ҷамъ шаванд, ҳудуди 2 соат яъне ки омӯзонем. бевосита чихеле ки мана дар инҷа дида истодед, смехотерапия, табобат бо ханда. мо инҷа як артисти ҳаҷмнигор Ғайратҷон Ҳамроқулова ҳамкорӣ мекардем, гапзанон кардем. инқазам баромад мекунанд, одамои механдонанд ман дар бораи таъсири ханда, чӣ хел бемориҳо хандақти табобат мешавад шарҳ метем. инчунин лексияҳо мехонам дар бораи пешгирӣ кардани худкушӣ, муносибатҳои ҷинсӣ, сабабҳои ҷудошавии оилаҳо, бемориҳои дил пешгирӣ кардан. умуман бояд ки илми тиб пешгирӣ кунанда бошад. ва бевосита дар охираш машқҳои йога, машқҳо бо нафас, машқҳо бо садоҳо ва инчунин якчанд худи ман сурудҳои иҷро мекунам. ҳар як беморӣ табобатшаванда аст, дар ҳоле ки шахс реҷаи табобати табииро дар вақташ иҷро намояд. он ба иродаи мустаҳками инсон вобастагӣ дорад. масалан, оби нӯшокӣ ба ҳамаи бемориҳо хусусияти шифо бахшиданро дорад, ки роҳҳои табобатро доктор Тоҳирӣ хуб медонад. аслан меъёри оби шабонарӯзии инсон ба 1 кило вазн 30 грамм аст. ин миқдор об барои организм мӯътадил кор карданаш кӯмак мерасонад. бояд гуфт ки оби табииро ягон дигар нӯшокӣ ба монанди чой, қаҳва ва ё обҳои газнок иваз карда наметавонад. худи организми инсон ба оби табиӣ талабот дорад. яке аз омилҳои солимии дарозумрӣ ин об ҳаст, ки ман як китобе нависонда будам соли 2012 бо номи об аз тилло қимат. ва агар ҳар як нафаре ки имрӯз мана гӯш мекунад, ҳар субҳ ки аз хоб бедор шуд, бояд ҳатман то ним литра об нӯшад. барои чӣ? барои оби дар бадан буда бухор мешавад, хун қафз мешавад, сабаби сахтии майнии сактӣ бевосита кам будани об мешавад. дар бораи об китобҳои зиёд аст ва асоси ҳаёт об аст. На ин ки барои инсон, барои ҷамъият, барои табиат, барои ҳайвонотҳо, ҳамаи ҳамин об нарасид тез мемурад. вақте ки мардум аз даври бачагӣ гӯем мактабӣ
тарзи истеъмоли об, шусту шӯ, ҳокна кардан, яъне рӯдаҳои тоза кардан, ин чизҳоро омӯзанд. Албатта мардум метавонад ки 100 сол умр бинад. чунки ман афсӯс ки як китобча имрӯз ҳамроҳам нагирифтам, як китобча нависондагӣ как прожить 100 лет не болеет. Чӣ тавр инсон бояд 100 сол умр бинад ва бемор нашавад. хош, мана ин дар бори об ки ман гуфтам, бояд ҳатман ҳар як инсони солим давоми рӯзба 1-2 маротиба сару давониша шуд, давоноша чайхона баъди хӯрок. ин дуюм китобе ки ман бевосита дар Тоҷикистон шӯҳрат пайдо карда будам, асрори заношӯӣ аст, ки ин дар давраи шӯравӣ чоп шудагӣ буд ва то имрӯза ба фикрам теъдодаш аз 200 000 тиражам зиёд баромад. ҳамон давраи шӯравӣ ба 50 000 тираж қити чоп шудагӣ буд. мардуми мо ташнии ҳамин илм ҳастанд. инам омӯзонда накард. барои чи имрӯз оилаҳо ҷудо мешаванд. элементҳои оддидарини муносибатҳои ҷинсие надонистан ин сабаби ҷудошавии оилаҳо мешавад. барои ҳамин дар ин дарсҳое ки мо дар инҷо мегузонем, ҳатман шарҳ метем тайёр кардани ҷавонҳо барои оиладорӣ, муносибатҳои оиладорӣ, чӣ хел хурду хӯрокҳо истифода кардан. дар инҷа ҳам ин чизҳо гуфта мешаванд. мулло Зуҳур Тоҳирӣ муаллифи якчанд асарҳои илмӣ ва китобҳои илми оммавӣ мебошад. ҳамаи китобҳои ӯ барои шифои комил ёфтани инсон навишта шудаанд ва дар таҷрибаи худи духтур низ барои солимгардонии мардум истифода бурда мешавад. мо ин китобҳо як миқдораш ки ҳаст ҳамроҳи худмо ҳамчун овардем, ки мардум харида хонда савияи дониши тиббиашро баланд кунанд. ва яке аз хизматҳои ман дар назди мардуми тоҷик ман ҳамин китоба солимӣ, тиб ва табобат. умуман солимӣ чист, тиб чист, табобат чист, тамоми усулҳои табобат, ташхис, диагностика бе ягон техника, аз рӯи навз, аз рӯи нохун, аз рӯи забон, аз рӯи роҳ гаштани инсон, чӣ хел гаштан ташхис кардан, диагноз мондан мумкин аст ва усулҳои табобат ҳам дар инҷо дода шудааст, ки ман дар дарсҳое ки дар толҳо тренинг мегузарам, толҳо ҳатман ин чизҳои мефаҳмонам ба одамо истифода мешавад. дар дунё бемориҳо нест ки табобат нашавад, ҳар дардро давоист. ин китобча соли 93 чоп шуда буд дар шаҳри Душанбе. чунки ҳар як инсон дар назди худ мақсад монад, ҳатман вай тез шифо меёбад. масалан барои устухонҳо иваз шудан 3 моҳ вақт даркор. тамоми ҳуҷайраи инсон мемурад бо аз нав пайдо мешавад. эпителияҳои пӯст тӯли ҳафта ба иваз мешаванд. девори меъдаи рӯда тӯли ҳатто соатҳо иваз шуда меистад. хун тӯли 90-100 рӯз таркиби хун тағйир меёбад. барои ин бояд инсонҳо ягон роҳ афтода нашаванд, ки ҳатман бошад тавсияҳои духтурро иҷро кунанд. дар ҳамон сурат онҳо сабаби солимӣ дарозумрии онҳо мегардад. хош, ман инҷо мехостам як чизе шарт нишон дам, ки мана ин журнали газети ЗОЖ, здоровье образ жизни Россия. ҳаминҷа зиёд мақолаҳои ман чоп шудагӣ ҳаст. аз он ҷумла мана здоровье это тяжелый труд, который надо заниматься ежедневно. барои инсон агар ҳар рӯз аз болои худаш кор накунад, нисбати солимаш ғамкорӣ накунад, инам меҳнат аст ва тез пир мешавад, тез мемурад. бемориҳои онкологӣ яке аз сабабҳои фавти инсон дар тамоми ҷаҳон маҳсуб меёбад. ҳамасола гирифторони беморӣ то 50% зиёд гашта истодааст. ин бемориро вабои аср низ меноманд. олимон 5 омили асосии гирифторшавии бемории саратонро муайян кардаанд. он бо риоя накардани реҷаи хӯрокхӯрӣ ки ба вазни зиёдатӣ оварда мерасонад вобастагӣ дорад. кам истеъмол кардани сабзавот ва меваҷот низ яке аз сабабҳои ин беморӣ аст. инчунин камҳаракатӣ ва аз ҳад зиёд чӯкидани сигор низ ба ин беморӣ сабаб шуда метавонад. ин гуфтаҳо омилҳои табиӣ буда, доктор Тоҳирӣ онро тасдиқ мекунад. ба гуфти табиб, бемории саратон низ табобатшаванда аст. инҷа ман як чизе нашон додани будам. албатта ин дору ҳозир ҳамроҳи мо нест. ферула ин ширии камол ҳаст, ки дар асоси ҳамин ва истифодаи китазан ва глутамини кислота ман дар шаҳри Москва истеҳсоли ҳамин доруи мондам ва тӯли зиёда аз 5 сол дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург ин доруҳои ман замш доктор Тоҳирӣ дар вазорати тандурустӣ ба қайд гирифта шудааст ва ферула мана мо китобе нависидем бо номи рак
излечим, яъне рак табобатшаванда ба шарте ки бемор хоҳиш кунад, бо он гуфтаҳои мо амалӣ кунад, дар ҳамон сурат 100% нақ шуда мераванд. Барои ки аллакай як калимаи рака гуфтан одам рӯҳиш вайрон мешавад, гирду атрофи диги хешу табораш ба дигар бемориҳо гирифтор мешаванд, масалан фарзандиша дӯст дорад. барои ҳамин вақте ки мо аз ҷиҳати илмӣ исбот кардем ин дороҳоро, ҳозир мисалан дар Россия хеле талабот ба ин дороҳо зиёд шудааст. Афсус ки ман зиёд бирорда наметавонам, чунки ман маблағи зиёд надорам. барои ин бояд ҳукумат дастгирӣ кунад, дар сатҳи ҳукуматӣ ин дороҳо дар дорухонаҳо пайдо шаванд, ба мардум дастрас шавад. чизи дигар ки ман бевосита бемориҳо қити худам кор мекунам, ин стумура ин стуни хонадон аст. агар стуна канде деволҳо мекучад ва инсонам вақте ки нодуруст хоб мекунад, бори вазина мебарад, ҳамин муҳраҳо аз ҷош беҷотар мешавад, яъне подвиг мевуд. баъд хай инҷа духтурҳо бисёр роз грижа менависанд, протуза менависанд. ин ҳам табобатшаванда ҳаст ба шарте ки бемор иҷро кунад. масалан дар Россия доктор Бубновский ҳаст, ҳудуди 1 моҳ фақат машқҳои ҷисмонӣ қити ҳам грижаҳои табобат мекунад, ҷои худашо мегирад, солими беморҳо барқарор мешаванд. барои ҳамин ман ҳозир чанд нафар беморое ки инҷа суҳбат кардем, шумо дидед, дар давоми 3-5 сеанс аллакай саломатӣ биё нақ шуд, рост бедард гашт истодам. ина усули мануални терапия қити табобат кардан. хош, инҷа як китоби дига ман нависондагӣ ҳастам, гулдастаи даво, чунки дар инҷа тамоми давоҳо, яъне ки гулдаста аз гулу гиёҳҳо сарф карда то пешниҳодҳои мо ба ҳукумати ҷумҳурӣ дар бораи дар ҳар ноҳия сохтани ҳаммомҳо, барое ки бисёр ноҳияҳо ба ҳаммом нест, қишлоқҳо нест, мардум усули нағз шустушӯӣ намедонанд, нест. имрӯз ман аксар беморҳоро тавсия мекунам ки ҳуқ накунанд, яъне рӯдаҳошонро шӯянд, ҳифз накунанд. агар ина ёд гиранд, агар бисёр проблемаҳои мардум ҳал мешавад. чизи оддӣ вақте ки кӯдаки синамак шикамаш дам мекунад, дод мезанад, ҳамин камтар гуруша резин қити обу гирифта мефиристонед, газ мебурад, ахлод мебурад ва ором мешавад, саломатиш нағз мешавад. мардуми зиёдам ки мисол хӯроки ҳархеле мо мекунем, режими хӯрокхӯрии мо нағз нест. қариб аксар 90% мардуми Тоҷикистон бемориҳои системаи хӯроккасбӣ доранд, меъда, рӯда, талхадон, ғадуди зери меъда. омили солимгардондан ин ғизои солим аст. ғизои солим яъне ки ин чи ки худо дар табиат офаридааст, ҳамин ғизо ҳаст. масалан сабзавот, меваҷот, гиёҳҳо, ҳамон чизе ки мо сунъӣ ё ки химически истифода мебарем, албатта онҳо дар навбати худ зарари худашро расонданашон мумкин.